Э, даи хиники шир зур савдо мерафта. Э, мефаҳмидим, бисёртар шир меовардам, ширара савдо мекардам. Э, хак зур буда. Э, ассалому алайкум, раис бобо. Э, ва алайкум ассалом. Муборак шавай касбои нав, Манижа бону. Э, раҳмат, раҳмат, раис бобо, раҳмат. Чӣ кор мекунед шумо дар инҷа? Рости гап, раис бобо, ҳами қишлоқо шир меёрум, ҳами шаҳрда шир мефурӯшум. Имрӯз савдом хушрӯи бачидаг, раис бобо, барам қахрсандам. Э, қандо табзан, раҳмат, беҳтарин кора мекардаед, раҳмат, беҳтарин кора раҳмат, раис, мекардаед. Раҳмат, раис. Мефаҳмидем, мо ҳам шир мегирифтем аз шумо. Э, гап неста, раисҷон, пага якум хонаи худат шир мебарам, раис. Саломат бошед. Бошед, Барори раисҷон. кор шуморо. Раҳмат, раҳмат, раисҷон. Мал. Захми дилам дигар даво намеша, барои ман панҷара во намеша. Захми дилам дигар даво намеша. Э, бача. Барои ман панҷара во намеша. Э, бача. Мана нашнохтӣ? Ба фикри мана нашнохтӣ? Чӣ хел намешиносум? Мешиносум, шумо як одами бои қишлоқи моед, раис бобо. Хай, мара ки шинохта бошӣ, барои чӣ салом наметӣ, ман гузаштаистам? Э, раис бобо, шумо як одами бой, кам тарак бойгиритону маро дода наметонед. Ма як одами камбағал чӣ хели салому шумо добутум? Э, аҷоиб бача бидаӣ. Агар инами боигари ма бутум та, ба салому метӣ? Э, раис бобо, агар шумо иқ бойгиритону ма добутен, ма и қар бой, шумо и қадар бой не, туғрӣ намегира, мо ҳам зиндагӣ дорем. Тавба кардаме. Хай, гӯш ки, мана ними боигари ма бутум та, салометӣ ба мана. Ними бойгирира? Ҳо. Ҳозир, як дақиқа, раис бобо, ними бойгари. Э, не, и хелам намеша. Ҳардумон баробар мешем, ба шарт несте ки ҳамдигириро салом бутем. Ай, гӯш ки, мана бо ина як чи дигар мегӯм: ҳамин боигари ма ҳамаша метум та, бо мара салом метӣ бо. Ҳама бойгирите ки мида додӣ, ба мо бой мешам, ту камбағал, худат омада салом додам бигӣ. Як дақиқа бестен, мара гӯш кинед, хушрӯ, бо диққат гӯш кинед мара. Ҳар як чи вақту соат дора, ҳар як чи сезон дора. Мо бояд тезтарак чира савзира буфурӯшем, тамом кунем, фаҳмидед? Ба чандӣ буфурӯшем савзира? 8 сомон. 8 сомон? О. 1 килошо ҳашт Э, сомон? не, е, ту гаранги чи, ту як донаша, е. Як донаша ҳашт? О, ӯ савзии химонанам қадари як дона 3 кило мебура қариба. Биё, рафтем. Марда. Лабай. Мегум, намешид ки ҳами зани диим таъмир рӯз намеовардӣ, настроение ро вайрон кард. Мебахшида, дугончик, пешаи ту даи гапама гуфта будимша. Охи, ту да ҳама ҷо осаққолак тайёрӣ. Хап, хап кунед, хап кунед, мазам нест, мазам нест, насрем нест, ҳар толи сир мекунам. Бисёр ҷон накан, серамно гап гапи зани якумай, намебини, аз тарафи дасти рост истодагим, ҷони ман. Гӯш ки, мара зани якумӣ, зани нолумӣ мада фарқ надора. Эҳтиёт шав, ки дар қапи зани диюм нағалтӣ. Э, бисёр ку тетепете наку, ҳами соягии марда кагани кум та мевадрмад. Дафша. Дафша. Ту дафша. Охи, ура би, марда. Э, бача, чӣ мекӯбӣ дар инҷа ту? Э, биёмоне, аки комил ҳамаш ай битир шида. Чи ай? Э, бача, я зан буд, гирифта додем та, бира хона, биши пеши занта, чӣ гапа? Чӣ да хона бирам? И бовар ки, безор шудам айму зана. Эҳе, ай ҳолира безор шидӣ? Офарини ман намегӯй, ду зан хай тоқат карда гаштам. Э, ака, ҳоли одумашда назидӣ. Амход мегум биёр, мега пул бите. Чой мегум биёр, мега пул бите. Усу мерам, мега пул бите. Ису мерам, мега пул бите. Қарм кард, шарму вайрон кард. Ҳами гуфтум, ҳами пачки доллар вақти мезанам дар ҳами руш, ҳами кисиму кофтум, я танга биромад. Охи, э, бачаи сустида, охи, ҳаму танга қади намезани, чишмиш кур шава, ҳаётишда дига ҳами гапа такрор накуна. Беақли чи ту? Яке танга хити мезадум, тангам гул мешид, ба ма чӣ хеле мекардум?